Магазини Гринфон, шаҳри Москва. Ассалому алайкум бардорон, умедворам ҳама касо созуни хубанд. Как обычно, хажмон Сайфулло Динаев, ай магазини Гринфон, шаҳри Москва. Имрӯз гап мезанем дар бораи нарх навои телефон. Алабта дар бораи ин мавзӯъ чахчах кардагӣ набудем ва ҳозир нархҳоро як бор мебинем, мегзарем. Бисёри телефонҳое ҳастанд ки камтар нархҳошон қимат шудан ва бисёри телефонҳое ҳастанд ки телефонҳое ки шумо дар мақсад имина дар коранд бисёртар мехараншон, нархҳошон камтар арзонтар шудан. Сар мекунем аз Samsung-о чӣ хеле медонем, фақат мо дар телефонҳои нав ҳастаи Samsung A55 нархи ҳамун хеле содагӣ ранги пешина. Кадом мехоҳанд нархҳоро бинам, марама телеграм канали мо дар медорем. Нархҳои ҳама телефонҳо ҳаст, кадом телеграм надорам, метавонад дар WhatsApp мо дар нависа, мо шумода нархҳоро роӣ мекунем. Ҳастаи A35, A25 ҳама цветош мо дар наличӣ ҳаст, A15, A05. Нархҳои Samsung-о бигем алиш нашудам намешунам, фақат A55, A56 камтар арзонтар шуд тамом. Дар инҷа Redmi-о ҳастанд. Redmi-о хеле арзон шудагианд. Дар инҷа нархҳои пешнамо мондагӣ, но по факту арзон шудагианд. Метавонед дар телеграм канал нархҳоро бинед. Note 13 арзон шудан, Note 13 Pro нархаш ранги нарх пешна мондагӣ. Ва дар инҷа ҳаста Redmi 12 мо дар наличӣ. Ва ҳама телефони интереси медонед чия ки бисёри мардум ҳамин чиза интерес мекунад. Tecno Spark 20 Pro Plus ай. Я свети нави дигаш омадагӣ, свети саус. Ин свет вообще хеле пишташ кожаи, хеле на пластмасса, на ягон чи дигар. Пишташ кожаи, экранаш гаштагӣ, как обычно. Телефончао полни нав, 1 сол гарантия дора ҳар як кадом телефоне ки магазини мо мехарем. Марамат кунед ва кадоме ки мехоҳад телефоне ки батарейкаш мақсад калон боша, зарядш бисёртар бара, ҳастаи Spark, ҳастаи Tecno Power Neo 6, ай телефон ҳаст 128 га, ҳастаи 256 га. Ин телефонҳо камтар нархҳошон қимат бидан, ака нархҳошон дар магазини мо арзон кардем, максимална арзон кардем. Плюси вақте ки магазини мо телефон мехарем, падаркора дестен, ҷама чип-чирка ози касич хеле фоида мондагӣ. Ята падарка дар ин ҳам мегиранд, як қанди дигар даҳонта ширин мекунем, мегири телефончата давол намере. Кадоме ки дар дигар шаҳрҳои Россия мега ки мақсад чӣ хел мо харидорӣ кунем, шумо метавонед WhatsApp дар нависед нашоти доставка кардан ба шумо, мо ҳамаша шумода мефаҳмонем. Ё ки фарқ надорад, может дар Тоҷикистон боша, ай Тоҷикистон метавонед занг бизанед, кадом телефоне ки дар кортаи маххутаи мо метавонем шумода дастрас кунем. Нашоти телефони хара гап занед, давомша гап назадем. Ин телефон батарейкаш 7000 мача. Мо ду намуд телефон дорем ки батарейкашон 7000 мача. Tecno Power Neo 3 ва Tecno Power Neo 6. Ин ду телефон батарейкашон 7000 мача ки зарядашон метавонад шумода 2 рӯз бибарад, 2 рӯз. Ин ҳамаш зависит аз шумо мекунад. Может 3 рӯз бибарад. Чӣ хел шумо истифода мебаред, акман намедонам радна. Так, Itel A72 ки мақсад қатъи чихолошонанд, чихолаи хеле ана хеле максафдор. Ин телефонҳо нӯже мо дар наличӣ ҳаст, ҳам свети саус, ҳам свети кабуд. Метавонед смело обращаться кунед. Ин телефонҳо бюджетни вариант 256 ГБ памят дорад, оперативкашон 4+8 12 ГБ. Видеошон ранги айфон ай. Дар дарни комплекташон ин намқаи чихолае ки как MagSafe айё дорад ва плёнка задагӣ зарядни короче полни комплекта мегири, та плёнкаша мекани, гирён мекунӣ, истифода мебарӣ. Шо бо як телефонҳои арзонтаре дига овардем ба хотири одамое ки мақсад мегуфтанд ака телефонҳои арзонтар баркорай. Нигоҳ кунед, се тараф светка Tecno Power Neo бахшиш Tecno Pop 7 фиолетови свет, свети сиёҳ ва свети кабуд. Се света, ин светҳо вообще хеле киногӣ баданд ва нархҳошон арзонанд. Дар дарни комплектошон чихол, плёнка, зарядник доранд. Нархшон ҳамагӣ 6800 рублай ки одамое ки мега барои хунара телефон гирифтанд, марамат айна телефонҳо бигиранд, долга шумода хизмат мекунанд, долга хизмат мекунанд. Ин я варианти зури дига. Ва агар хоҳем ки камтар протсессорҳои бахватар қатъи, камтар мақсад хеле телефонҳои чоткитар, метавонед Poco ҳастаи M5s. И Poco ай мода тоза нарафта, барои чи? Барое ки протсессоршон лучши протсессор, чем аяхел телефонҳое ки мақсад 20000 нарх доранд, ку айнамхел телефонҳо да протсессорои телефонҳо бахватара. Метавонед смело обращаться кунед, мо шумода метавонем равон кунем ё ки омадаи пеш харидорӣ кунед. Ҳазир шумо буд, как обычно, Сайфулло Динаев. Дар охири як рекламаи дига дорам. Infinix GT 20 Pro. Ин телефон игровой ай. Ҳозир мо дар наличида ҳаст. Кадоме ки барои бозӣ кардан телефон мекола, успед ки барад.
باقی همتون در برای کار سلامتان احتیاط کنین. خطش محمد سیفالله دینایف مگزین گرینفون شهر مسکو. اصبت کنین هر یک تلفن که اینجا میخرین شما تلفن مقصد سنسور اندروید میخرین یا که آیفون میخرین اینجا یک تا پدرکا میگن در نصیحتون چیزی که برآمد در اینجا هر نمود پدرکا هست. اصبت کنین میتونین زنگ زنین زکس کنین ما شما دسترس میکنین یا کدام آمدنی باشه آدرس ما شهر مسکو مترو سایولسکی چهارم وقت نبرین ترگوی کمپلکس سایولسکی میشه پاویلیون P36 مگزینی گرینفون. مرحمت کنید.